ҳамроҳии шавҳарам ҳаҷҷи умра кардем. Шавҳарам мегӯяд имсол фарзӣ равем. Ман мегӯям ба ман фарз нест, агар наравам гунаҳкор мешавам. Агар шавҳаратон мақсад шуморо бурданӣ бошад, равед. барои чӣ намеред? Яъне модоме ки шароит доред, равед ба ҳаҷҷи фарзӣ ҳам равед. Умра бале умра масалан ихтилофӣ ҳаст. Умра баъзе уламо мегӯянд фарз аст, баъзе уламо суннат аст, вале мо оиди ин масъала гуфтем ки қавли саҳӣ фарз аст, барои он ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам ҳуҷҷа ан абика ва аътамир, аз номи падарат ҳам ҳаҷ кун, ҳам умра кун гуфтанд. Як зане омада пурсид ки ё расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи вассалам, падарам гузашт, қудрат ба ҳаҷ дошт, вале ҳаҷ накарда гузашт. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам гуфтанд ки ҳуҷҷа ан абика ва аътамир, аз номи падарат ҳам ҳаҷ кун, ҳам умра кун гуфтанд. бинобар ин ҳаҷ фарз аст. умра ки рафтед, бояд ҳаҷам кунед. хоб вақте ки шароит ҳаст, хоҳари азиз, равед. барои он ки фардо шояд як рӯзе мешад ки дига шароит намешад, дига имконият намешад. модоме ки ягон узри бузургтар надошта бошед, равед.